салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба нашри навбатии сархати рӯйдодҳо ки аз радиои озодӣ тақдиматон мешавад. имрӯз 28 октябр сард шудани ҳаво ва ҳушдори кумитаи ҳолатҳои фавқулода барои истифода набурдани асбобҳои худсохти барқӣ мегӯем. вазирати корҳои хориҷии Тоҷикистон бори дигар мавқеи давлатро дар нисбати Толибон эълон кард. Исфараву Ботканд барои қатъи сохтмонҳо дар минтақаҳои баъсӣ ва баргардонидани чорво ба ҳамдигар маслиҳат намуданд. ҷанозаи боз як муҳоҷир дар ватан аз мавзӯъҳои мост. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон аз ҳавои номусоӣ дар чанд рӯзи оянда ҳушдор медиҳад. тибқи пешгӯӣ аз 28 то 31 октябр ҳаво махсусан шабона сард шуда боридани борон ва дар баландии беш аз 2000 метр барфрезӣ аз эҳтимол дур нест. таъкид шудааст ки дар баъзе навоҳии баландкӯ барф зиёд шуда дар водиҳо ҳарорати ҳаво 10-12 дараҷа поин хоҳад рафт. кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд маъмулан дар ин моҳҳо аз зиёд истифода бурдани асбобҳои барқи гармидиҳӣ сохторҳои маишӣ ҳам меафзояд. ҳамзамон аз сокинон даъват шудааст ки аз асбобҳои худсохти барқӣ истифода набаранд ва дар роҳҳо низ эҳтиёткор бошанд. рӯзҳои ахир аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон ба дасти радиои озодӣ чандин наворҳои корбарон мерасад ки аз мушкилоти бебарқӣ шикоят доранд. онҳо мегӯянд беназмӣ дар интиқоли нерӯи барқ маҷрӯи зиндагиашонро ба ҳам задаву харҷашонро зиёд кардааст. ба қавли мусоҳибон дар ҳоле ки ҳанӯз сардиҳои зимистон оғоз нашудааст ва маълум нест чунин вазъият то ки идома мекунад. ман ҳамо қарор дорем дар шаҳри Ҳисор. хуваи барқ умуман нест. дар ҳамин ҳол гирифтора шаҳри Ҳисор сентр даимина. ҳолат не. домои баландошона умуман наметавад. чӣ гапа иҷа? ба ҷуз аз шаҳри Душанбе ва маркази вилоятҳо ин шабу рӯз тақрибан аз ҳама минтақаҳои Тоҷикистон мардум дар бораи норасоии барқ мегӯянд. Хуршед Умаров, як масъули шабакаҳои тақсимоти барқ, гуфтааст барои таъмини мардум бо нерӯ дар зимистон дар 15 шаҳру навоҳии тобеи ҷумҳурӣ корҳои таъмирӣ идома доранд. таъмини мардум ва корхонаҳо бо барқ яке аз мушкилҳои асосӣ барои ҳукумати Тоҷикистон гуфта мешавад ки бо вуҷуди бунёди нирӯгоҳҳои зиёд то ҳол ҳалли худро наёфтааст. вазирони умури хориҷии кишварҳои ҳамсояи Афғонистон аз ҷумла Тоҷикистон рӯзи чоршанбе дар шаҳри Теҳрон, пойтахти Ирон ҷамъ омада роҳҳои таъмини сулҳи пойдор дар он кишвари зери ҳукумати Толибонро баррасӣ карданд. вазири умури хориҷии Тоҷикистон дар нишаст дигар бора мавқеи кишварро такрор кард ва аз вазъи башарӣ дар Паншер изҳори нигаронӣ намуд. Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. дар нишаст вазирони Покистону Туркманистон ва Узбекистон ҳузур доштанд ва ҳамтоёни онҳо аз Чин ва Русия тавассути иртиботи онлайнӣ дар нишаст суханронӣ карданд. ҳусейн Амир Абдуллоҳиён, вазири умури хориҷии Эрон, дар ин нишаст гуфт кишвараш тарафдори як ҳукумати фарогир дар Афғонистон аст. Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, ҳам айни назарро гуфта ва афзудааст ки Тоҷикистон ҳамеша тарафдори таъсиси як ҳукумати фарогир ва бо ҷалби тамоми нерӯҳои сиёсӣ ва ақалиятҳои миллӣ дар Афғонистон буд ва ҳаст. ӯ аз вазъи башарӣ дар водии Паншер ки аксаран тоҷикнишин аст изҳори нигаронӣ амиқ кардааст. Сергей Лавров дар ин нишаст аз ҳамсоя кишварҳои Афғонистон даъват кард нерӯҳои ғарбиро дар қаламравҳояшон ҷой надиҳанд. В очередной раз призываем страны соседей. бори дигар аз кишварҳои ҳамсояи Афғонистон даъват мекунем иҷоза надиҳанд ки нерӯҳои Амрико ва НАТО баъд аз тарки Афғонистон дар қаламравҳояшон ҳузур дошта бошанд. После ухода с афганской земли. русия кишварҳои осиёи марказиро як ҳавзаи таҳти нуфузи худ мешуморад ва ҳамеша ба ҳузури нерӯҳои ғарбӣ дар он ҷо мухолифат кардааст. толибон моҳи август Афғонистонро гирифтанд ва ҳукуматеро ташкил доданд ки касе онро ба расмият намешиносад. давлати Тоҷикистон ҳам гуфтааст ҳукуматеро дар Афғонистон эътироф хоҳад кард ки дар он ҳамаи ақалиятҳо ва бахусус тоҷикон саҳми сазовори худро дошта бошанд. ҳукумати ҷопон ба паноҳҷӯёни афғон дар Тоҷикистон кӯмаки бебозгашти фаврӣ хоҳад кард. дар хабарномаи сафорати ин кишвар дар Душанбе омадааст аз ёрии ҳукумати ҷопон Афғонистон, Тоҷикистон, Покистон, Эрон ва Узбекистон бархурдор хоҳанд буд.
маблағи умумии кӯмак аз 65 миллион доллар иборат буда ба Тоҷикистон тариқи раёсати комиссарияти олии умури паноҳандагони Созмони Милали Муттаҳид 700 000 доллар дода мешавад. Манба меафзояд Ҷопон кӯмакҳои башардӯстонаро тавассути 7 созмони байналмилалӣ барои таъмин бо манзил, бахшҳои беҳдошт, обрасонӣ, ғизо, кишоварзӣ ва маориф равона мекунад. Чанд рӯз қабл Саймумин Ятимов, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон гуфта буд ки дар 2 моҳи охир беш аз 15 000 паноҳҷӯ аз Афғонистон ба Тоҷикистон омаданд. Исфараву Ботканд ба созиш расиданд ки барои ҷилавгирӣ аз муноқишаҳои марзӣ чораандешӣ намоянд. Дирӯз дар деҳаи Хоҷаи Аълои Тоҷикистон Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, бо Абдукарим Алимбоев, намояндаи ваколатдори раиси ҷумҳури Қирғизистон дар вилояти Ботканд музокирот намуданд. Дар пайи ин дидор тасмим гирифта шуд ки ҳама гуна сохтмон дар наздикии сарҳади шартӣ қатъ шуда, чорвои ба ҳудуди тарафҳо ворид гардида ба ҳамдигар баргардонида шаванд ва барои пешгирӣ аз қочоқ тадбирҳои муштарак амалӣ карданд. Ниҳодҳои интизомии манотиқи марзии Қирғизистону Тоҷикистон бояд дар ояндаи наздик тарҳи иқдомоти муштарак барои таъмини субот дар марзро таҳия ва мувофиқа кунанд. марзи Тоҷикистону Қирғизистон ҳудуди 980 километр буда, пас аз фурӯпушии Иттиҳоди Шӯравӣ дар он даҳо қиттаҳои баҳсбарангез боқӣ монданд. Аз ин сабаб аҳёнан байни сокинон ва низомиёни ду кишвар низоъҳо аз ҷумла бо истифода аз силоҳ ба амал меоянд. Феълан комиссияи ҳукуматии ду кишвар музокирот дар бораи таъину аломатгузорӣ дар марзро идома медиҳанд. шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. Генерал Марк Миллей ва афсари олирутбаи Амрико тасдиқ кард ки ҷумҳурии мардумии Чин аввали имсол як мушаки гиперсоник ва ё моваросавтиро озмоиш кардааст ки мояи нигаронии ҷиддӣ мебошад. Мушаки мазкур ки суръаташ аз суръати 105 маротиба тезтар аст ва дар як соат то 6000 километр парвоз мекунад, дар атрофи замин як маротиба чарх задааст. Марк Миллей рӯзи 27 октябр гуфт ки озмоиши мушаки моварсавти як ҳодисаи бисёр чашмгир ва мояи нигаронии ҷиддӣ аст. ӯ озмоишро баробар ба партоби нахустин моҳвораи шӯравии Спутник ба фазо номид ки дар соли 1957 таваҷҷӯҳи тамоми ҷаҳонро ба худ ҷалб кард ва ин нигарониро ба вуҷуд овард ки Амрико аз назари пешрафти технологӣ аз Иттиҳоди Шӯравӣ ақиб мемонад. Дар бораи озмоиши мушаки пешрафта рӯзномаи Financial Times рӯзи 16 октябр хабар дод. Он замон вазорати умури хориҷии Чин гуфт ки онҳо на мушак, балки як фазонавардро озмоиш карданд. ҳукумати Русия дар соли 2021 афзоиши муҳоҷиронро интизор аст. тибқи пешгӯии соли ҷорӣ шумораи муҳоҷирони меҳнатӣ дар ин кишвар метавонад 398 000 нафар зиёд шавад, ки дар 25 соли охир рекордӣ маҳсуб меёбад. Нашрияи «Известия» бо такя ба Девони вазирон менависад, бо вуҷуди вуруди зиёди муҳоҷирон аҳолии Русия то соли 2025 1 миллион 600 000 нафар кам мешавад. Бо ин ҳол афзоиши муҳоҷират ба ин кишвар дар охири соли 2020 106 000 ва дар 7 моҳи имсол 161 000 касро ташкил додааст. Аксари кулли муҳоҷирон аз кишварҳои ҳамсуд, аз ҷумла 38 000 нафар аз Тоҷикистон ба Русия рафтанд. рӯзи гузашта дар оромгоҳи Душанбе ҷасади ҷавонеро ба хок супориданд ки чанд рӯзи пеш ба таври ногаҳонӣ дар ҷои кораш ба ҳалокат расид. Наворе ки дар он сафари 22-сола ҳангоми ҷобаҷогузории бор дар яке аз мағозаҳои Москав бо сабаби якбор аз кор мондан дилаш ба замин меафтад, дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд. барои интиқоли тобути ӯ ба Душанбе муҳоҷирон маблағ ҷамъ карданд. Марҳум 3 сол боз дар муҳоҷират буд ва субҳи дирӯз ҷасади ӯ ба дасти пайвандонаш расид. дар баробари он ки муҳоҷират то кунун як манбаи асосии даромади хонаводаҳо дар Тоҷикистон боқӣ мемонад, ҳамасола беш аз 1000 тобути муҳоҷирони тоҷик аз Русия ба ватан оварда мешавад. шуморе аз онҳо мисли Сафари Ғурамарг дар айни ҷавонӣ ва шаҳди зиндагӣ нӯчашида дунёро падруд гуфтанд.
بیش از 45% اهالی توجیکستان بر ضد کرونا واکسینه گرفتند. بنا به اطلاع وزارت تندرستی تا 20 اکتبر سال جاری در کشور زیاده از 2,600,000 افرادی از 18 ساله بالا مایکوبی شدند. در شهر دوشنبه نقشه واکسینه زنی بیش از 100% اجرا شده است، ولی امور رسمی شبهه و گمان‌های را ایجاد کرده است، بخصوص اینکه در مدت نیم سال چگونه قریب 2.5 میلیون نفر ایم کرده شدند. توجیکستان تا این دم 5 نوع واکسینه استرازینیکا، کروناواک، مدرنا، سپوتنیک وی و پفایزر گرفته است. از اینها پفایزر هنوز در استفاده پورا قرار نگرفته است، چون شرایط انتقال و نگهداریش مشکل تر می باشد. حرکت منتظم اتوبوس‌های توشکند برقرار گردید. به نوشته وزارت نقلیات ازبکستان، روعه توسط این مسیر از جانب اتوبوس‌های شرکتی اوزاوتوترانس سرویس امروز صورت خواهد گرفت. نرخ راهگیری از پایتخت ازبکستان به مرکز ولایت سوخت 100,000 سوم ازبکی مدل 105 سومانی تعیین شده است. یادآور می‌شوم بعد 1.5 سال تنفس روز 18 اکتبر امسال حرکت مسافربرها در راه توشکند دوباره آغاز شد. شهروندان توجیکستان هنگام گذشتن از مرز ازبکستان باید گواهنامه واکسینه یا نتیجه منفی سنجش کرونا را نشان بدهند. بینندگان عزیز، حالا برای شما درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع می‌دهم. امروز بانک ملی $1 را 11 سومانی و 24 درهم و 1 یورو را 13 سومانی و 5 درهم تعیین کرده است. 1000 روبل روسی باشد امروز 28 اکتبر رسا 160 سومانی ارزش دارد. دوستان خوبم، با سپاس که در نشر نوبتی برنامه ما را همراهی کردید. در پیش اخبار آزادی داریم. با گزارش و خبرهای دیگر شما را منتظر میمانم. تا آن دم خدا نگهدار.